Ассаляму алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародарон. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Рӯз то рӯз шумораи шикоятҳо хеле зиёданд. Бо ном тоҷик шағолое ки бо ҳамроҳи рӯсҳо мардуми тоҷика фиреб карда ба ҳар намуди схемаи мошенникӣ сум ба даст меоранд. Даже сину сола нигоҳ накарда пиронсолонам фиреб мекунанд. Аз рӯи таҷриба мегӯм ба мо модарон занг мезананд, оби дида гирья мекунанд ки чӣ хел бародари тоҷик ва ёра фиреб карданд. Якум ҳама каса дуо мекунем дар ҳаққи ҳамин хел номардо ки Аллоҳ барои рост ҳидоятшон кунаву имоншона мустаҳкам гардонад. Мо 10 основной схемаро ба қайд гирифтем аз рӯи таҷрибаи корӣ, аз рӯи шикоятҳои мардум. Иншоалло ки ҳозир мефаҳмонам бародаро. Пауза ҷахидаву лайка фаромӯш накунед, штоби видео ба дигаро расанд. Якум аренда авто аз Авито. Дуюм викуп авто. Сеюм аренда квартира. Чорум регистратсия. Панҷум страховка ва шашум ин авиакасса. Ҳафтум ҷои кор паспорт залог мегиранд. Ҳаштум карта ва коди картаи Сбербанк, Тинькофф ва дигару дигар. Нуҳум и ба кор файрод кардан Европа, виза. Даҳум ин фурӯши курс. Ва основное чизе ки бисёр ҳолатҳода мардумда интересиянд мешава камбудӣ дар ҳолате ки шумо роҳ мебироед, мошино вайрон мешаванд ё ки ягон камбудии дигар мешава. Имрӯз яке аз беҳтарин бародар акаи Рустамам ба шумо пешниҳод мекунам бародаро. Пересечение граница Москва Казахстан 8000 б-пересадка Toyota Prado ва ронандае ки алҳамдулиллоҳ 10-15 сол дар сояи граница. Ба сари баланд шумо метавонед смело муроҷиат кунед, иншоалло ки пушаймон намешавед. Номеро дар рӯи экран скриншот кунед, аз хотиртон наброя, мо давом метем. Якум аренда Авито. Дар ҳолате ки шумо мошини аренда гирифтанien аз Авито бародаро, бисёр ҳолатҳода мо бовар мекунем бародарои тоҷикда, лекин дар Авито бисёр ҳолатҳода тоҷико шағоло шиштагиан мардума фиреб мекунанд. Ҳар намуд кати шумо мошин меовен аренда барои такси, барои хитон, барои намедонам доставка грузовой дигару дигар. Гап мезанем бо ҳамроҳи бародар, номерошам мегирӣ, чақчақ мекунӣ, суҳбат мекунӣ, розигӣ мекунӣ, мега бародар ман объявление удалид мекунам, тамом бихе биё ба саҳара. То мегӯӣ майли, 1 соат пас 2 соат пас занг мезанам, мега бародарҷон ман бояд мошинам да страховка кунам, 5000 метавонӣ партофта, саҳар биё мошина бигӣ. Мо шумо бовар мекунем 5000 мепартоем, баъд конечно чорный список, яъне моро заблокирует мекунам. Барои ҳамин ҳама вақт бародаро илтимос эҳтиёт бошед, дар ҳолате ки мошини аренда мегиред, пауза ҷахидаву шиносотонда равон кунед. Дуюм ин викуп авто. Дар ҳолате ки боз мо бовар мекунем, бародари тоҷик мегӯем мошини аренда мегирем, қасамои уда бовар мекунем, бахшиш дуруст фаҳмед, намозошта бовар мекунем, аз Аллоҳ гап мезанад, зикр мекунад, дигару дигар лицемерӣ карда прикриват мекунанд бародаро. Эҳтиёт бошед. Дар ҳолате ки мошини викуп мегирем бародаро, шумо бояд максимально хонен, донен полностью системаи ҳами викупа. Через нотариус, мошин дар номи кияй, соҳиби мошин кати алоқа бароен, тоза будани юридически мошина нигоҳ кунен, залогда набошад бародаро, арест надошта бошад, ана учётда бошад ва дигару дигар. Коротко, бародарои тоҷик ба шумо мисол пешниҳод мекунанд, катишон гап занед, видео кунед, данёша гиред бародаро, соҳиби мошин кати. Бисёр ҳолатҳода мешавад ки соҳиби мошин нестае, мега мошина аймай, просто дар номи вай оформид кардагем, биё маслиҳат кунем. Лекин дар ҳақиқатан мошин аренда гирифтагиай, ахмақ аренда гирифтагиай барои шумо викуп метиҳад. 1 сол ним сол ай мекунед, мошина бо серано ай дастон мегиранд. Ин ҳолатҳо хеле бисёр шудагиай, илтимос ба ҳама расонед. Сеюм аренда квартира. ҷое ки ман лично рафтам, бародари тоҷик ба мо муроҷиат карданд, як духтарак дар город Видное объявление мепартояд дар Авито 15000 яккомната квартира. Бародари тоҷик мераванд, мебинанд, маслиҳат мекунанд, маъқул мекунанд, калита мегиранд, 15000 метиҳанд, лекин договор намекунанд. Ягон чи тамом вақти як квартира мебурянд, дига ва ёра наметиҳанд. Мо рафтем ёрдам кунем, гуфтем отдел да нависем, лекин бародаро отказ карданд барои заявление нависанд, ай сабабе ки документошон хуб набуд. Ва як рӯзи дигар ман худам лично баъда як вақти муайян бо объявление кардан ба ман равон кардак бародаро, ман попросид кардам як шиноса, ҳамуҷа навист, ҳамун духтар дар нави савитуда, мо встреча назначат кардем. Ина ҳамун духтар, чӣ хеле ки дар рӯи экран дидестен, занак хирсанд баромад ки мо ҳозир 15000 метамаш, лекин ман як кори нохубе кардам, нохуб не назадам, ақурат накардам, дигар кор кардам. Рости гап камтар вай гирифтам, замин дар рӯш партофтаму вай кардам. Эмоция да будем, мумкин ин кори ман правилно нестай бародаро, но чем аз задан, чем аз ягон кор кардан, ана и хубтар буд.
хулоса духтар фаҳмид, ма боварӣ дорам ки мумкин дигар намекунад, чунки уже ҳама районда ман суратоша нишон додам, даруни магазинода нишон додам, гуфтам ҳамин занак мардуми тоҷика фиреб карда гашта, аптекаву дигар чизо гуфтан мешиносем ҳамсояи ай дигар района исусу уже налицо медонанд машиниканд. Барои ҳамин вақте ки квартира мегиред, аренда дигару дигар, ҳама вақт эҳтиёт бошед, ҳама вақт запис кунед, шуморо фиреб накунад, договор кунед ва дигару дигар. Ва чорум, и основной чиз бародаро оиди регистрация. Бисёр ҳолатода меша бародарое ки на самом деле регистрация мекунанд. Бародарое ки регистрация мекунанд. Ва и ҳамада дахл дора. Ва аҷоиб дунё да, просто мо як зиндон даем. Хитон прекрасно медонед. Мумкин ҳамин видео аз интернет набурад, ё ки мумкин ман пагада уже зинда намонам. Он дар дунё мо чӣ ҷавоб медиҳем? Бародарое ки 4 та регистрация оригинал мекунанд, 10 та дига фаршивӣ мекунанд. Бародар намедонам ай баъза снимат кадай мегӯянд. ай худо наметарсем. Барои ҳамин бародарое ки регистрация мекунед, мисол 5000 6000 шумо да пешниҳод мекунад, даже 7000 дакун 8000 дакун одами надёжни дакунем бародаро, чунки шуморо мехапан адел да ғам метиҳанд. Бисёр ҳолатода худшон специально мегиранд. Шумо як секунд фикр кунед, ҳамун бародаре ки аз даҳани фарзандаш, аз даҳани занош, аз даҳани падар модар нолаи ваёра гирифта барои шумо регистрация равон мекунад, шумо бошед фаршивӣ мекунед, мардума фиреб мекунед. Бародаро, ҳамун ноне ки шумо мехӯред чӣ хел мегзарад, ман ҳайронам. Неужели совесту виҷдони шуморо ғам наметиҳад ки ҳамин бародар азоб кашидагиаст, ҳар дворникӣ биромадагиаст, стройкадай, грушкай, таксияй, дигару дигар, ким кадом уруса мебара 500 рубл 300 рубл ша мегирад, туда 7000 6000 метиҳад, ҳатто боши регистрация фаршивӣ мекунӣ. Аллоҳ ҳамамона барои рост ҳидоят кунад, имонмона мустаҳкам кунад. Бародарое ки регистрация мекунед, ҳама вақт ҳаракат кунед, сухан кард бовар кардан як тараф, фақат через одамои надёжне. Ҳар касда кто попала бовар накунед бародаро. Имрӯз мешавад пага мешавад дигару дигар, ё як фанда фиреба, ё просто суми шуморо дар зиндагии худшон сарф мекунанд. Через надёжни одамо бародаро. Бисёр ҳолатода мошениканд, дурӯға мегӯянд. Як хелошон ама дидам ки 5 та регистрация оригинал мекунад, мондагиша фаршивӣ мекунад. Мегӯянд ама 10 там соз буд ки хайр случай нашид. Не, дар ҳақиқатан ҳаста ҳамин хел моментҳое ки реально мешававу, но ҳаракат кунед бародаро, эҳтиёт бошед, пурсен, фаҳмед. Бигем бародар регистрация 5 сум, мата 6 сум метавам. Лекин наброи ай база. 6 сум, мата 7 сум метавам. Лекин ай база наброрин мара. Ман зиндагӣ дорам, ман кор мекунам, ман нонхӯрӣ омадам, мақсад пулкоркунӣ омадам. Барои ҳамин бародаро илтимос эҳтиёт бошед. Панҷум, и страховкаи мошин бародаро. Бародаро ки мошин даем фарқият надора бо мошини майда, калон, такси, доставка дигару дигар. Бо ном тоҷик шағоло. Бо ном тоҷик шағолое ки шуморо фиреб мекунанд. Не урусоро ҳам ҳастанд, армяно ҳам дигару дигар. Но бисёр ҳолатода мо тоҷикои худмонда бовар мекунем. Лекин пишти экрана шағол истодагия бародаро. ҳама вақт ҳаракат кунед, яке дистансиона ёфтен, ягона интернет дигару дигар реклама, видеовизу гап занед, скриншот кунед, видео кунед, гап занед, ки да шумо сум равон кардистед. Пешпардохт ягон вақт накунед. Не страховка да ба фикрам, страховка ҳама вақт пешпардохт мегаву, лекин ана ҳаракат кунед через одамои надёжне страховка кунед. Ба страховкае ки карден, шумо да файл рӯй мекунад, бумагаи А4 астай бародар, навистагиай даниёи мошин дигару дигар, ту мебини хурсанд мешай, лекин дар ҳақиқатан нест, и фаршивияй. барои ҳамин беҳтарин меша эҳтиёт бошену ҳатман шиносои ки ронандаан мошин доранд ба ваё расонед. Ва шашум, ана инҷа действительно уже эмоция мешаву, намедонам чӣ хел фаҳмонда дар ҳақиқатан. Дар таво курнамак шидагиай мардум ки фикр намекунад. Шумо бестед фикр кунед. Ин ҳами фарқ надорад, мумкин бародар шумо мада акаин, додарен, падарен, модарен, апаин, ховарен, амак, фарқият надорад. шумо билет мехарен, аэропорт мерен ба орзуи ки иншоалло Тоҷикистон мепаред. Лекин дар аэропорт шумо да мегӯянд ки билетон фаршивияй. Як бор бистен дар ҳақиқатан хел представит кунед. Ман намедонам вай одама биёем, агар зинда ва зинда мо хеле тит мекунем, гуфти гапо агар кӯчагӣ гирем. Лекин ҳастан ҳамин хел одамо. Интернет да бовар накунед. ҳар одамо да бовар накунед. Реклама мекунанд дигару дигар. Фақат надёжни блогеро ё ки мисол хутон равин лична харед. Зато геморрой намешава. Ман намегӯям интернет нахарен ягон чиз. Не, харен, просто эҳтиёт бошед. Бинен аз ки харидистин. Ман модарора дидам, амакора дидам, гиря доранд, билет харидам, тоҷик фиреб карда. Баъд бародарое ки фиреб мекунен, агар қапемтона бовар кунен, агар пака вақт ҳастай, илтимос накунен ҳамин корро. Фиреб накунен мардума. қимат фурӯшен фиреб накунен. қимат фурӯшен суми калон монем болошад, фиреб накунен. Но қимат инде ки мисол заҳр бори бошад. Барои ҳамин барои билетгирӣ илтимос эҳтиёт бошед.
ҳафтум и ҷои кор паспорт залог бисёр ҳолатҳо мешавад тоҷикое ки шумо бовар намекунед вақте ман якум бор шунавидам ман реально ҳайрон шудам ки ситуатсияра бинед чӣ хелай то есть чӣ хел бародарое ки намефаҳманд оқа сарфам намеранд тоҷико кор пешниҳод мекунанд лекин барои як вақти муайян як муддат паспорти бародарро залог мегиранд мошеннико мегӯянд кор мефармонанд и штраф вайш дигараш пули билет пули вайш якум ва ё дигар чи абишад мекунанд дар ҳақиқатан ба вақти миёй ку эй кор нашид хайна эй кора биё кор ку дар ҳақиқатан ҳамин хелай бародаро кор нест ӯ коре ки ба шумо пешниҳод мекунанд вай нест шуморо главный нияти вай ё ки шумо бихезем биёед вақти шумо худд хестен омадед дар қапқони вай меғалтед бародаро барои ҳамин эҳтиёт бошед дар ин ҳолат вақте ки паспорт залог мегӯянд дигар залог натин документи шумо ай рӯи қонуни закони Российской Федерации просто статья конституция кати агар мо гирем мумкин нест ман статьяша намедонам но як аз документи шуморо мегирем ин статья уже уголовни мешава барои вай агар бошад ҳамин хел одамо нависен иншолла ҳаракат мекунем ёрдам мекунем чене аз дастмон омадан ва ҳаштум бародаро и карта коди карта хайра бисёриҳо медонанд но бо ҳастанд шахсиятое ки намедонанд барои ҳамин беҳтарин мешавад ба ҳама расонед дар ҳолате ки шумо да занг мезананд код омада мегӯянд айбанк представид мекунанд бародаро и ганда стари схемаи хела пеш буд кунай но ҳастанд бародарое ки нав Россия меоянд нав Москва меоянд ҳамёра намедонанд барои ҳамо расонед ҳар одаме ки занг мезанад коди картара гап зад мега телефону да код омад гап зад кода гап назанед кода гап заданед аюдама давгин шухия бародаро фикртон наравад нӯҳум ба кор файрод кардани Европа виза мо тайёрем мо медавем ҳамамон ҳо дар ҳақиқатан чӣ хел бигӯм Москва дар рӯз то рӯз хин шидестай Россия дигару дигар но ризқа Аллоҳ додестай ҳар як одама ризқша Аллоҳ метиҳад дуруст ман пас намезанам Европара но лично ман тарафдораш нестам чунки бисёр камбудиҳо дорам бародаро но ҳастанд бародарое ки дастгирӣ мекунанд ҳастанд бародарое таъриф мекунанд ҳо шояд ман равам ягон изменение шавад но пока то что ман дидам но это як тараф да мемонем ман чиро дар назар дорам шумо дар интернет мебинед урусора тоҷикора узбекора қирғизора армянора дигару дигар видео доранд отзыв доранд таъриф мекунанд ки ина мо виза кардем ина виза кардем шумо суми визаро мепартоед ассалому алайкум дета документи фарши рӯй мекунад тахирсан ягон сертификат рӯй мекунад ягон нотариус коғаз дигаш рӯй мекунад как будто туда уже документ кардиса дар охир просто отказ омад мега хай суми чиз ман мегирам барои ҳамин эҳтиёт бошем бародаро дар ҳолате ки ягон каста шумо доверият мекунед именно оиди виза ва дигару дигар основной чиз бародаро и оиди курс инфо-цыганов анака нигоҳ кунем бародаро биёед мо камакак чӣ бигӯм открыто шавем честно курси P2P курси дигару дигар ҳамаш ман барои чи именно P2P гуфтам чунки ман худам кардам бародаро ман реально кардам ман агар кати шумо открыто набошум ман агар камбудиёма шумо да нагум и неправильно меша ин ноҳурматӣ меша бародаро ман чӣ хел омада дар рӯи экран нестам кати шумо гап мезанам номус намебардора виҷдон намебардора бародаро даже ҳамун 2 моҳи ки ман давом додам то ҳозира виҷдон ғам метиҳад мо мардума фиреб накардем лекин ман мефаҳмам ситуатсияра ҳамон курса ки мо заниматсия кардем мардума ёд додем дар ҳақиқатан картора блокировка мекардан дигару дигар лекин ситуатсия чӣ хел шид бародаро дар муддати 1 моҳ 2 моҳ картаи ҳамаро блокировка кардан основной чиз ҳамин буд ман худам рӯи таҷриба дидам ки бародарое ки омадан пули курсона кор кардан ҳо ёд гирифтан но барои бояд шустряк бошӣ барои максимали нас бояд фаҳмоишут хуб бошад бисёр ҳолатода мардумо наметонанд мо мефурӯхтем курса бародаро бачаҳо кор кардан бачаҳо довольни буданд алҳамдулилла но баъди 2 моҳ 1,5 моҳ бисёр ҳолата мушкилӣ шид Сбербанк ограничения дод комиссия дод банкҳо тез картора уже маҳкам карданд федеральный закон 115 статья кати тамом уже кор карда намешавад аммо не ман алҳамдулилла ман дар видеоам даже гуфта будам ки бародаро картотона блокировка мекунам бародаро иҷа кор дуромаде хай 50-60 ҳазор кор мекунед чема як кори безеб лекин ман аҳамият додастам чӣ хел дига мардум дига хел ба шумо мерасонанд бачаҳо менависанд мегуфтанд бародарам пешавида P2P мегуфтам не даже видео ҳаста не охи ман 10 сол шид Москвада зиндагӣ мекунам кор мекунам развитие мекунам бизнес дорум дига коро дорум мисол хай P2P параллельно заниматсия кардем а дигар блогерҳо ба шумо нишон метиҳанд Mercedes нишон метиҳанд Mustang нишон метиҳанд дига пешравиёшона воима мекунанд а мардуми мо автоматически фикр мекунанд о ҳамаш ҳамия не ин хел нестай бародаро бовар накунед ҳар курсу дигару дигарашта
бовар кунед агар бародаро ҳамеша ма просто аз таҳти дил гуфтестам, ман ҳамун вақте мисол 1-2 моҳе ки давом кардам, вақте дидам чӣ хеле ученикҳо мисол азоб кашидестанд, именно ай сабаби карта маҳкам шуданаш, бовар ки ман дигар рум нашид. Ман видео кардам дар Instagram ҳастам, ман чанд бор фаҳм мондам ки бародаро ягон камбудӣ бошад, мақсад нависен, ман ислоҳ мекунам. Бародаро кадоми курс харид, норозие, нависен, маслиҳат мекунем. Бародаро накунед. Ман ҳамихе видео карда ба мардум расондам. Даже буд бародаре ки омад ёд гирифт, агар хато накунем мо 50,000 ша гардондем. Ай сабаби ки гуфт бародар хай мо дигар чи ажда доштем мисуса. Барои мо репутация важная. Барои ман личность, статус, имидж дигару дигар. Ман да интересно ки мардум дар бораи ман чи фикр мекунад. Ба фикрам ки шумо да ман мехелай. Лекин мо дидем блогероира ки да ин хел чиз, ну чӣ хел бигум? Агар камакак русиву кучаги кунем, плеват. Пофигу меган, ай ахири коршонанд. Но бори кач ба манзил намераса. Бародаро ба ҳамин видеои мо ба охир мераса. Ягон камбудӣ бошад нависед, иншоалло мо дар оянда ислоҳ мекунем. Дӯстон оинаи ҳамдигаранд. бовар кунед, чӣ камбудӣ мебинен, чизе ки мебинен ҳамун чиз мара ақиб мебара, шумо мефаҳмед, шумо мебинед. Шумо нависед ма как бародар, как ака, как падар, как додар қабул мекунам бе ягон чӣ хел бигӯм дили баду вай, фақат дили покати қабул мекунем. Чӣ хеле ки гуфтам, дӯстон оинаи ҳамдигаранд. Иншоалло ки рӯзои наздик видео дар бораи азон мешава. Склади нав гирифтем, пурра карда мо дар ҷа мефаҳмам чӣ хел шумо 100-150,000 бозӣ карда дар азон кор мекунем бародаро. Дар ҳақиқатан мешава кор карда. ҳамаш ҳама насиб дар видеои оянда мефаҳмам. Примерно пага дига. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигоҳбонтон. Ассалому алайкум.